як шогирди мактаби миёна дар Душанбе 7 сол инҷониб бо хати ғайриоддии Леонардо да Винчи менависад. Ин хат инъикоси баръакси шеваи навишти маъмулӣ буда аз назари одамон мушкил аст. Мадина Раҳимова, хонандаи синфи 11 лицеи инноватсионии шаҳри Душанбе мегӯяд, бо шеваи навишти Леонардо да Винчи муддатҳо боз матн менависад ва хусусияти аҷиби дигараш ин ки бо дасти рост ба тарзи маъмулӣ ва бо дасти чап бо хати ғайриоддӣ менависад. Нафари дигар танҳо бо истифода аз оина метавонад онро хонад ва ё ба душворӣ ба навишти вай сарфаҳм равад. Навишти баръакс ё худ тарзи иншои Леонардо да Винчи усули ғайриоддӣ буда пайванд додани ин тарзи навишт ба ӯ дар он аст ки аксари катибаҳои худро ин олими машҳур ҳамин гуна иншо кардааст. Аввалин бор дар синфи сеӣ буд, аммо ман аҳамият надодам, навистан мегирифтам. Синфи ягон ҳашти ба уже муаллимаомам аҳамият додам, синфҳо мекунам ки ту чӣ менависӣ? Ман гуфтам ин осон аст ку, аммо ваё намефаҳмидам. Ман худам мехондам ва гӯш мекардам. Худам фикр мекардам ки ҳамаам метавонанд нависта. Барои ин ки ман он вақт кӯдак будам дар синфи сеӣ, баъд аммо хеле бе ягон душворӣ менавистам. Баъд одат кардам. ин Навраси тоҷик мегӯяд, то замоне ки волидону омӯзгорон дар бораи соҳиби аввали ин хат ба ӯ чизе нагуфтанд, аслан намедонист усуле ки ӯ менавишт нодир аст. Мадина дар баробари ҳарфу рақамҳо дар дарсҳои кимиё ва физика муодила ва формулаҳоро низ бо ҳамин шева менависад. Математика буд, алгебра буд, ҳамаи дар сиёнависам ҳамаи вазифаҳои хонагиам ман дар хеле бо ҳусни хати чапона менавистам. Худам инро омӯхтам, дар оилаи мо ҳеҷ кас интар нависта наметавонад. Баъд падарам аҳамият додам ва дар интернет кофтанд, баъд гуфтанд ки ҳамин як Леонардо да Винчи одами бузургам хеле менавист, ки ҳам хеле навиштангир. тафовути навишти Мадина аз дигар ҳамсолонаш замоне ошкор шуд, ки аллакай дар синфи 8 таҳсил мекард ва маъмурияти мактаб тасмим гирифт теъдоди хонандагони чапдастро муайян кунад. устодони ин даргоҳ мегӯянд, дар аввал тарзи навишти ин шогирдашон ғайриоддӣ буд, аммо ҳоло одат карданд. Вот Мадина в этом числе как человек с необычными способностями. Она у нас пишет мало того, что левой рукой, пишет справа налево, ну и еще наоборот, как вы сами посмотрели, вот такой зеркальный почерк. Почерк я замечала сразу, да, потому что на уроках, если мы, например, даем какие-то конспекты, даем какой-то большой материал, она пишет именно так, она пишет в черновике. Ну, конечно, обычные работы, например, контрольные работы, контрольные диктанты, там, все работы, которые необходимо сдавать, она пишет как обычный ребенок, но ей легче писать и быстрее писать именно таким почерком, потому что она привыкла. равоншиносон мегӯянд ки чунин афрод дорои истеъдодҳои ғайриоддӣ буда дар оянда метавонанд ҳунарҳои мухталифи эҷодиро кашф кунанд. аз нигоҳи равоншиносон ин тарзи навишт дар назари аввал хоҳиш аст, аммо баъдан ин ба як истеъдоди нодир табдил меёбад. дасти чап нависан боз як хусусияти хуб он дорад ки доимо ҳар ду даст дар ҳаракат мебошад. агар мегӯем ки мо бо дасти рост менисонем, дасти чапи мо ором аст. лекин он шахсоне ки бо дасти чап ҳаракат мекунанд, дасти рости онҳо ором нест, доимо дар ҳаракат аст, дар ёрдами дасти чап мебошад. дигар хусусияти рӯз бинед, агар ба гузаштагон назар кунем, он шахсоне ки бо дасти чап менависонанд, аслан шахсони машҳур гаштаанд. дар Қуръони карима омада шудааст ки он шахсоне ки чап даст ҳастанд, он шахсоне ки бо дасти чап менависонанд, хосияти хуби зиндагӣ дар онҳо муяссар мегардад. зеро ки онҳо доимо дар суроғи он ҳастанд ки вақте ки ростдастҳоро мебинанд, доимо такя ба онҳо мекунанд ва аз яздони пок хоҳиш мекарданд он шахсоне ки мо кошки ба дасти рост менисонем. яъне доимо зикри яздони пок дар забони онҳо дур намегардад. аз рӯи омор дар кураи замин 1 миллиард инсони чапдаст ба сар мебарад. яъне ҳар ҳафтумин сокини сайёра дар зиндагии худ ба дасти чап эътимод мекунад. миёни онҳо чеҳраҳои шинохтаи таърих ва имрӯз юли сезар, искандари мақдунӣ, чарли чаплин, алберт эйнштейн, исаак ньютон, маҳатма ганди ва билл гейтсро метавон ном бурд. ҳатто Барак Обама, президенти амрико низ санъатҳои сарнавиштсозро бо дасти чап имзо мекунад. то ҳанӯз ҳам омори расмии чапдастон дар тоҷикистон дақиқ нест, вале танҳо дар мактабе ки Мадина таҳсил мекунад, ҳудуди 50 хонанда бо дасти чап менависанд ва миёни онҳо истеъдоди усули навишти Леонардо да Винчиро танҳо Мадина дорад.